Салому алейкум ба кулли варзишгарон. Мо тими дастаи Акрамов имрӯз омадем барои аксгирӣ, барои мусобиқае кушода ки мо миннатдори худро ба Федератсияи Ташмаф баён мекунем ки баҳри мо ҷавонон варзишгарон ин хел мусобиқа ташкил мекунанд. Ман ҳамчун мураббии тими Акрамов имрӯз 4 варзишгарони худро овардам ки дар мусобиқаи кушода байни наврасон ҷавонон ва калонсарон иштирок намоянд.